بیش از 100 کارشناسان از کشورهای مختلف جهان، تاجیکستان و منطقه و کارشناسان محلی و مقامات تاجیکستان امروز در دوشنبه موضوع دسترسی مردم به آب آشامیدنی را به بررسی کشیدند. намояндагони мақомоти тоҷикистон дар ин ҳамоиш гуфтанд ки барои пурра таъмин кардани аҳолии кишвар бо оби ошомиданӣ $2 миллиард зарур аст, аммо ба гуфтаи онҳо тоҷикистон ба танҳоӣ имкони пайдо кардани ин маблағро надорад ва аз ин рӯ аз созмонҳои коршарики тоҷикистон даъват кард ки дар амри бунёди хутути об кӯмак кунанд. ба гуфтаи ин мақомот хароҷоти расондани об ба шаҳрвандон назар ба маблағе ки сокинон пардохт мекунанд 4 маротиба бештар аст. мо ба 1 кубометр об аз мардум 0.8 сент маблағ ҷамъоварӣ мекунем, ёки 0.88 дирам. албатта арзиши аслии оби ошомиданӣ имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2.3 сомонеро ташкил мекунад ки мо аз ҳар 1 кубометр оби ошомиданӣ тахминан 1 сомони 42 дирам гӯем ки зарари иқтисодӣ мебинем. тағои Мурод Исломзода гуфт, маҳдуд будани қобилияти харидории сокинони Тоҷикистон имкон намедиҳад ки нархи обро боло бубаранд ва аз ин рӯ ин корхона дар амри таъмини бештари сокинони кишвар бо об корҳои бештарро анҷом дода наметавонад. ин дар ҳолест ки бархе аз сокинони Тоҷикистон бо дар назардошти ройгон будани истифода аз гази табиӣ дар Туркманистон ин саволро матраҳ мекунанд ки Тоҷикистон ба унвони кишвари дорои захираи бои оби ошомиданӣ бояд истифода аз ин неъматро бепул кунад. дар мавриди ин масъала намояндагони ин ниҳод гуфтанд ки дар Тоҷикистон об ҳамчунон ройгон аст ва танҳо қимати дастрасӣ ба он пардохт карда мешавад. зимнан нахустин 10-солаи об барои ҳаёт бо пешниҳоди Тоҷикистон аз соли 2005 то соли 2015 идома кард ва баъдан душанбе ташкили 10-солаи дуввуми об барои ҳаёти устуворро пешниҳод кард ки аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шуд. ин пешниҳод моҳи апрели соли ҷорӣ дар як нишасти марбут ба масъалаи об дар Кореяи Ҷанубӣ аз забони Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, садо дод. илҳом Обидов, намояндаи иттифоқи истеъмолкунандаҳои Тоҷикистон мегӯяд, набудани дастрасӣ ба оби ошомиданӣ мояи нигаронии раҳбарияти кишвар аст ва ба ин манзур дар 10 соли охир иқдомҳои чашмрасе рӯи даст гирифта шудааст. мо бояд як чизро дарк кунем ки ба ғайр аз ин боз дигар гӯем ки ҷиҳат ҳам аст ки бояд аҳамияти хоса диҳем ин муносибати тарафҳо, яъне муносибати таъминкунанда бо истеъмолкунанда мебошад. яъне тарафҳоро мо бояд омода созем ки аз ҳуқуқ ва ӯҳдадории худ гӯем ки огаҳ бошанд ки бевосита ин ҳолат, яъне беҳтар гардани муносибат байни ин тарафҳо ба мо имкон медиҳад ки устувории ин системаи обтаъминкуниро минбаъда гӯем ки таъмин гардад. ҷеф Циндва, масъули барномаҳои GPSA, як ниҳоди вобастаи беҳбуди таъминоти об дар Бонки ҷаҳонӣ, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ки мушкили мардуми Тоҷикистон дар дастрасӣ ба оби ошомиданӣ мероси замони шӯравӣ аст ва мақомоти кишвар ҳоло талош доранд ин камбудиро бартараф созанд. ба эътиқоди ҷаноби Циндва, кишварҳо ва созмонҳои кӯмакрасон бо дар назардошти ин мушкил аз соли 2011 ба ин сӯ ба ҳукумати Тоҷикистон беш аз $130 миллион кӯмакҳо ироа кардаанд. Investment that has been made in this country to tackle the challenges of як чизро бояд қайд кард ки маблағҳои зиёде сарф шудаанд дар робита бо беҳтар кардани таъминоти оби нӯшокӣ барои аҳолии мардуми Тоҷикистон ва ҳукумати Тоҷикистон дар ин ҷода хеле корҳои зиёдеро анҷом додааст ва ҳаминро бояд қайд кард ки ҳукумат бояд ба худи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон
اجازه دهد تا آنها خدمت‌رسانی‌های مربوط به تأمین آب نوشاکی را از جانب خودشان بررسی نمایند و ارزیابی نمایند. And to provide feedback on the quality of the service. در همین حال همساله با فرارسی فصل تابستان هزارها ساکنان تاجیکستان وقت و مبلغ‌های زیادی خود را برای دسترسی به آب آشامیدنی صرف می‌کنند که به اعتقاد کارشناسان در زندگی اجتماعی و اقتصادی مردم دسترسی نابالغان به تحصیل و سلامتی تاجیکان اثرات نامطلوب می‌گذارد. اعلام شد که فعلا در تاجیکستان تنها 57% اهالی به آب آشامیدنی دسترسی دارند و برای پورا تامین کردن ساکنان تاجیکستان با آب آشامیدنی بیش از $2 میلیارد خزینه ضرور است. اسکندر فیروز، فرزان محمدی، رادیوی آزادی، شهر دوشنبه.